خود وای 3 ساله برای از کشور بیرون شدن загранпаспорт лозима. فقط خودت عقلی نداری این موضوع را بفهمی درباره چی گپ رفته است. عادی کرده نویسان نرخ بلیط ها ارزان بر روسیه ارزان شد. برادری عزیز دختر ما 17 ساله است میتواند загран گیرد. شرکت صاف‌سودا برای زیاد کردن ریش و یا برای زیاد کردن موی سر و یا برای نست کردن داغ‌های سفید از بدن و یا برای زیاد کردن قوه به شما یاری می‌رساند و این چنین داروهای ورزشی، پروتئین و گینرها با نرخ ارزان دست‌افکا به همه شهرهای فدراسیای روسیه در مدت 5 ساعت کرده می‌شود. از نام یوریستیجی مراجعه کنید، تخفیف کرده می‌شود. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чандин нафарҳо ба мо саволҳо пешниҳод мекарданд оиди ба таможни Союз дуромадани Тоҷикистон. Оё ба таможни Союз медроя ё ин ки не, ягон ахборот дар ин маврид махсус нест, вале аз ҷониби раиси ҷумҳури пешинаи Қазоқистон як пешниҳод шидагие дар ҳамин маврид. Мо дар ҳамин хусус суҳбат мекунем ва дар идомаи мавзӯъ саволҳое ки роӣ кардагиян мехонем ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунед. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, мо дар як моҳ як маротиба ё 2 маротиба ягон оилае ки ба мо муроҷиат мекунаву ба кӯмак ниёзманда ва мо ба шумо пешниҳод мекунем то ки бо ёрии дастаҷамъона каме ҳам боша кӯмак кунем ҳамон оилара. Ва имрӯз як каси дигара мо ба шумо пешниҳод мекунем. рақамҳои телефонаш ҳаста ҳаминҷода ва рақамҳои картаи ҳумош ҳам ҳаста. метавонед ки дар рақамҳои карташ пул бипартоед ё ки метавонед пеш аз пул партофтан аввалан ба худаш занг бизанед, ҳамсуҳбат бишед, қоғазҳои бемориша равонтон мекуна ва баъдан бовараш ки карден ягон чи дастгириш кунед, чунки бениҳоят ба кӯмак ниёз дора барои табобат кардан. Нурсултон Назарбоев, раиси ҷумҳури пешини Қазоқистон, хоҳони пайвастаи Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шудааст. Нурсултон Назарбоев, раиси ҷумҳури пешини Қазоқистон ва роҳбари фахрии иттиҳоди иқтисодии Авроосиё зимни мулоқот бо нахуствазири Русия Михаил Мишустин гуфтааст ки Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон бояд ба ин иттиҳод ҳамроҳ шаванд. яъне ки ба гуфтаи Нурсултон Назарбоев бояд ки ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Туркменистон ба ин иттиҳод ворид шаванд. ва инчунин қайд намуданд иттиҳоди иқтисодии Авроосиёро бояд қавитар шавад ва барои ин бояд Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шомил шаванд. Бо Туркманистон ҳам бояд кор кард то ки ин кишвар шомили ин иттиҳод шавад, таъкид дошт Назарбоев зимни мулоқот бо Михаил Мишустин дар шаҳри Остона, пойтахти Қазоқистон. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. яъне ки ба сафари кории Михаил Мишустин ба Остона, пойтахти Қазоқистон дар ҳамин мавзӯъ мулоқот гузарониданд. ин буд мулоқотчон оиди иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва дар идомаи мулоқоти худшон қайд намуданд инчунин ки ҷумҳурии Тоҷикистон ва махсусан бояд ба таможни Союз будроя фоида дорад. ира Нурсултон Назарбоев ҳамчунин пешниҳод кардаги аст, вале оиди дар таможни Союз дуромадани ҷумҳурии Тоҷикистон ягон ахборот нест ва ягон пешниҳод аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон шидагӣ нест аёлӣ. ва агар дар ин маврид ягон саволҳо ки пайдо шид аз тарафи шумо метавонед дар комментария бинависонед ё ягон ахбороти нав мо дастрас намудем, ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонем. як кас нависонда: бародари азиз, додари ман 17 сола аст, метавонад загран гирад. баъзеҳо мегӯянд ки даверности волидайн дар кор аст. бале, загранпаспорт гирифтан ҳатмияй, хоҳ 10 солаи, хоҳ 5 солаи, خود وای 3 ساله برای از کشور بیرون شدن загранпаспорт лозима. вале то 18 сола шидан албатта ки ба даверности волидайн ҳамон шахсият метавона ки аз кишвар بیرون шавад. MTJ нависай: бача биги рекламаҳота безор кади 10 секунд пас реклама дори. маъқулот нест тамошо наки бародар. форама 1 секунд пас реклама мемонад.
Мигрант 2021 нависай. Дар рӯи экрана чиайта чум чӣ меги? Шумо блогеро одам мешавед ё ки не? Кай вақте ки ту одам шиди, кай вақте ки ақли ту дуруст фаҳмид гапҳои мара, ба ҳамон вақт мумкин ки и гапи ту дар мо тааллуқ дошта бошад. Ту паат худат ақли надори ин мавзӯъро бифаҳмӣ дар бораи чӣ гап рафтаистай. Маҷидов нависай. Салом акай Сорбон, ҳами авф чӣ шидак ягон чӣ шава видео мекунӣ, бесаброна интизорем. Ҳар каса гапоша гӯш накана. Агар ки ман ҳар каса гапоша гӯш мекардам, давно кори ютуба бас мекардам видео кунишад. Оиди авф бародари азиз гуфтем ки то анами моҳи сентябра аниқ мешавад ки киҳо дар авф озод мешаванд. Яъне айни ҳол ҳамин қадар пешниҳод, ҳамин қадар маълумоте дар бораи авф ки бахшида ба 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон залатая амнистия мешавад. Вале дар ин амнистия киҳо авф мешаванду кадом статьяҳо, ин чизаш оли дар ягон ахборот омадагӣ нестай. Гулҷаҳон нависай. Ассалому алайкум Сорбон, ами поездо агар кушода шаванд, аями Тоҷикистон ба Россияра билет 10,000 мешавад ё ай вай тараф? Аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия агар ки поездо кушода шаванд, роҳаш нархи билет 10,000 рубл мешавад. Шок нависай. Ай срочно навиштантон қимоб шидем. Оддӣ карда нависон, нархи билетҳо арзон ба Россия арзон шид. Гап нест. Дига наменависем ҳамин калимаро. Моҳ нависай. Ака илтимос чанд бор нависем кӯдаки 3.5 сола ва 7 моҳа чанд сумай билеташ. Манам дар чанд барномаам гуфтагием ки аз 1 сола боло аз ширкатҳо вобаста. Мисол мегирем, агар ширкате аст ки мумкин то 5 солара 50% мегира, ё ширкате ҳасте ки 5 солада 100% мегира. Ба ҳамин хотир вай зависит ҳамун ширкате ки шумо билет харидорӣ кардагиен ё ки билет хариданien. Азимон нависай. Дастгирӣ кардем. ҳазор раҳмати калон дастгирӣ карди бародар, миннат дорам барои дастгирӣ. Умарова нависай. Фақат ай душанбе арзон мешавад, ай Москва арзон намешавад. Ай Москва ба Тоҷикистон омадан нарх наво тағйир ёфтагӣ нестай ва насиб боша видеои ояндара як ахборотҳои нав дастрасӣ кардем оиди нархи билетҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи сентябра қатъи нархош гап мезанем. Ванҷ нависай. Ака мегуфтен ҳамин нархи асосии билет чанд шида? Нархи асосии билет 5800 сомаи ҳозир ва баъди 27 август мумкин ки арзон шавад. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.